Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикои канали Автолайф. Якчанд мошинои ҳамин гизала шабанаҳо гирифтагиём. Дар рӯз дар видео мепардом. Имрӯзаша тамошо кунем. Бо бавегарира насиб кардагӣ бошад. Бо як видеоига барои шуморо мепардоем. Аз ҳамаи бародаро хоҳиш мекунам дар канали мо буна шавед, лайкҳоро дариқ надорем. Саломат бошед, худованди меҳрабон ҳамаатон нигоҳбон бошад. Мегзарем ба тамошои видео. бо алиф соҳиби мошини нав шавед. Пулашро бошад то 5 сол ба ҳузур пардохт намоед. Солона ҳамагӣ 16% бо доллар. Муфассал дар сайти afta.alif.tg ё ба рақами 900 занг занед. инҷо олами акклиматорҳои мошинҳо. барои тамоми наводи мошинҳо акклиматор ҳаст. Доставка ба тамоми шаҳр ноҳияи Тоҷикистон. ҳама акклиматорҳои сунатло масалан ҳамин бародар дар хизмати шумо ҳаст. кадом наводи мошини ки акклиматор лозим аст ҳастай бародар. нарху дастрас доставка дорад. номерҳош дар рӯи экран аст. метавонед ҳамсӯҳбат шавед. ин мерседес бародаро 94 солай, объёмаш 3.7. як тамошо мекунем. اینجا خولش کنم اینجا دم امام راد салонш тоза, мошин тайёр кардагӣ. састани зури бад ақибошам электропакетай чихол таъмировкаш чанд қайдига ака? коробкаш автомат састани зур ой сирок доро охиё мақсад ози мақсад таъмировкаш ҳастай буд чидаги нест. чанд тафтес шакадем 85 та бо муомила меша. номро тамаги ака 007 227 228 я марҳамат занг зан накада қатиш муомила кунед. мошини ки ин ҳол десем метавонед тариқи алиф кредит харидорӣ намоед бародаро. салом ба ҳамаи бародаро ва подписчикои канали Автолайф. инҷо улами чихоло аз магазини Автолайф аст ки бо нархи арзон шумо метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед заказ кунед ва доставка ба тамоми шаҳр ноҳияи Тоҷикистона ройгон аст. ва адреси магазини мо бародаро шаҳри Душанбе автоцентр дарини прокати шассе даем ва тамоми ин чихоло мебинед ки тамоми ин чихоло ки шумо дида истодаен ҳама бо нархи оптои барои шумора ҳисоб карда мешавад. ин мерседес сечка бародаро 98 сол, объёмаш 1.8. як тамошо мекунем. на 4 дискаи заводчикои краскаш сафед зур. як салонша бинен. бензин холия яка газ евро 4 дора мега. қибош на потолокш нав кадаги зур. ақибошам электропакетай кожни салон. коробкаш механик, электропакет 150 000 пробег, кожни салон. چند هفته چیکار؟ 63000 با معامله میشه و همین نمره که
93 93 07 38 اینم علامت زنگ بزنید نکده خطش معامله کنین ماشین که این حال نیستین میتونین طریق الف کردید خریداری نمایین باردارو کمری 5 باردارو 2012 سال объемش 2.5 объемش 2.5 یک تماشا میکنیم краскаш зура салон шабине састани зур нақибош чихолзадагӣ бурга хушру бинед электропакет аяхи бош салонш зард коробкаш автомат монитори калон задагия ҳамаш сасяниш зу چند تا گفتید یکاجانی را 150 تا 150 تا با معامله میشید نورا هستم جان 553 72 32 32 اینا مرامت زنگ بزنین قطعش معامله کنین و ارزون هم میکنن که فقط سوم برند علیش اگه نمود زمین باشه علیش هم میشیده ماشین که این حال دسته میتونید طریق الف کردید خریداری نامین باردارو اینا مرسدس سچکا باردارو 99 سال объемش 1.8 یک تماشا میکنیم تانیروفکا چند قد دیگه که؟ 3 ماه دیگه تانیروفکا داشته سه ماه دیگه تانیروفکا منصفت سفید بنزینی خلک گاز هم دارم بنزینی خلک اخی باش هم الکتراپاکت های همش کار میکنم میگه 4 تا الکتراپاکت коробкаш автомат люк داره اختون بینیم با سنج زور چند تا هفته چکه؟ 110 با معامله میشن نمرو تمگی 881 4 تا 0 11 نمارامت زنگ زنه کده قطعش معامله کنین ماشینه که این حال دسته میتونین طریق حلیف کردید خریداری نماین باردارو کمری 2 باردارو 2007 سال объемش 2.4 گیبریت های نه تماشا میکنین محکمه که салонш тоза вагонай нав омадай 2 ҳафта шуда мега аз иҷода гаштагӣ нест састани зур тоза 4 та балони зур электропакет кожаный салон коробкаш автомат
стар стоп дора кондиционер люк ҳама чиш 100%. ҳамин номро бугу мешавад ака 93 907 93 907 07 чанд тафтес ака 125 та мега ака бо муомила мешавад. Маромад зам зане хатиш муомила кунед. Машина ки ин ҳол дестен метавонед тариқи алиф кредит харидорӣ намоед. салом дӯстон, барои хариди мошин маблағ намерасад? Мошин дӯстдоштаатонро бо алиф ҳозир бихариду пулашро бошад дар давоми 5 сол пардохт намоед. Солона ҳамагӣ бо доллар 16% бо сомонӣ 32%. Пешпардохт бошад 30% аз нархи мошин аст. барои хариди мошин шиноснома бо ҷои истиқомат, премия яъне рақами мушаххаси андозкоранда ва ҳуҷҷати даромади 3 моҳи охир лозим аст. агар соҳибкор бошед, патент ё шаҳдонома бо расиди андоз барои 3 моҳи охир пешниҳод намоед. муфассал дар сайти avto.alif.kj ё ба рақами 900 занг занед.